Бино ба маълумоти субҳи рӯзи 12 майи соли 2021 дар натиҷаи боронҳои пуршида дар қаламрави як қатор ноҳияҳои вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ омадани сел ба қайд гирифта шуд, ки мутаассифона талафоти ҷонӣ доштанд. Бар асари ин офати табиӣ хонаҳои истиқоматии сокинон қитъаҳои назди ҳавлигӣ, заминҳои кишт зарар диданд, иншоотҳои ёрирасо хароб шуданд, ҳамчунин роҳҳои мошингард низ шуста шуданд. чунончи 11 майи соли 2021 дар натиҷаи боронҳои шадид лою лоёба роҳро дар минтақаи лабиҷари ноҳияи Сангвор баст. Бо ёрии техникаи махсус роҳ тоза карда шуд ва ҳаракати мошинҳо барқарор гардид. ҳамчунин дар деҳаи Нигова ва Ниёзбегиёни ҷамоати қалъаи Сурхи ноҳияи Рашт лоёба 14 қитъаи наздиҳавлигии сокинонро зери об кард ва ба ду иншооти ёрирасон қисман зарар расонд. Дар ҷои ҳодиса комиссияи ҳолатҳои фавқулода фаъолият дорад. дар деҳаи дараи фони ҷамоати Чорбоғи ноҳияи Варзо бар асари сели азим туғёни об ду чорвои калон ва як мошини тамғаи фотонро зери об кард. талафоти ҷонӣ нест. дар километри 408 роҳи мошингарди Дарвоз Хорух дар наздикии деҳаи Вишхарви ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сел сабаби баста шудани роҳ гардид. мутаассифона дар деҳаи Чагами ноҳияи Шамсдин Шоҳини вилояти Хатлон се сокини ин рӯсто, ки яке 39 сола, дуюми 29 сола ва сеюми ҳамагӣ 10 сол дошт, ба ҳалокат расиданд. ин се нафар ҳангоми омадани сел дар дохили мошин буданд ва як мусофири мошин хонуми 45 солаи ҳамин деҳа бо ҷароҳати вазнин зинда монд. дар шаҳри Кӯлоб дар натиҷаи офати табиӣ биноҳои истиқоматӣ, ки дар кӯчаҳои Завод Садиқов, қитъаҳои 345 ва маҳаллаи Файзободи боло ҷойгиранд, зери об монданд. ғайр аз ин боғҳо зарар диданд. ҳангоми сел дар шаҳри Кӯлоб вилояти Хатлон 3 нафар ҷон бохтанд, ки 2 нафари онҳо дар мошин буданд ва 1 нафар дар сел фавт дидааст. дар ҳудуди деҳаи Эргаши ҷамоати деҳоти Бустонқалъаи ноҳияи Кушониён омадани сел ба қайд гирифта шуд. дар натиҷа 10 метр шоҳрои шаҳри Бохтар ва ноҳияи Данғара канда шуда, як адад автомошинаи боркаши тамғаи Дулан, ки ба як шаҳрванди 34 солаи ҷамоати шаҳраки Бустонқалъаи деҳаи Эргаш тааллуқ дошт, дар моҷарои селроҳа дар монда чапа мешавад ва ронанда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. 4 мусофири як мошини тамғаи Некси, ки дар миёни сел монда буд, наҷот дода шуданд. дар қаламрави ҷамоати Сангтудаи ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон як пуле, ки роҳи Данғара-Левакандро ба ҳам мепайваст, қисман хароб гардид. дар ҳудуди деҳаҳои Даштобод обимики ҷамоати деҳоти обшорои ноҳияи Ёвон лоёба таххонаи хонаҳои истиқоматӣ, қитъаҳои наздиҳавлигӣ ва заминҳои киштро пӯшонид. дар ноҳияҳои Дӯстӣ, Хуросон, Вахш ва Муъминободи вилояти Хатлон сел ба хонаҳои истиқоматии сокинон, қитъаҳои наздиҳавлигӣ, пулҳо ва роҳҳои байниминтақавӣ зарар расонд. ҳангоми чорвочалонӣ як сокини 26 солаи деҳаи ҳалқадашти ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Ҳисор зери лоёба монда, дар ҷои ҳодиса ҷон бохтааст. бо супориши президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон комиссияи бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ таъсис дода шуд, ки ба он сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода роҳбарӣ мекунад. аъзои ин комиссия дар айни ҳол ба минтақаҳои офатзадаи шаҳрҳои Кӯлоб, ноҳияҳои Шамсдин Шоҳин ва Муъминободи вилояти Хатлон эъзом шуданд. дар айни замон ин комиссия аз манотиқи офат дидан мекунанд, ҳаҷми зарари расидаро муайян месозанд.